салом алейкум дӯстони азиз. имрӯз 2 апрелай ана хоҳарагмон консерти хайравӣ бахшида ба намо хоҳарагмоне ки духтари акаи абдуллои актёр ки мо шумо мешиносем. имрӯз консерти хайравӣ ана меха ҳунармандо ҳама сарҷам мешаванд. ман ҳаёти паси пардаро нишон метавам шумо имрӯз дар пушти пардаро ҳунармандоро нишон метавам. меха ҳаҷмнигоро меха сарояндаҳо фарзонаи хуршеду рӯзбеки файзалиу дигар ҳама ҳунармандо дар инҷа қати ҳамрои ҳаҷмнигороанд. албатта ман ҳаёти пушти пардашонро шуморо нишон метавам. тамошо кунед, аловат бубаред. худо хоҳарагмон шифо биёрад. шумо гуфтам ҳаёти пушти пардаро нишон метавам. ина пушти парда даи мо за кулис меган. ина бародаро ҳама кору бор рафта истода. ина хоҳарагмон дар главни за кулис даи мо каручи. ина бародаро, ина парда ҳозир шумода нишон метавам ки иҷода чӣ гапа. хайш хуб ки одамот ромадестиян. ҳозир иҷода погиза репетитсия саманда ҳамиҷода ито. зинда боша. ина навозанду омадестиян. ина дабало крални ҳамон нишон вардестиян. ина иҷода ина ҳама ята тихак шуморо нишон метавам. иҷода да касо шуқмон шуд нишастам. Померим. Салом алейкум. Иси то мехирем. То мехирем. Инҷа ини акара мебинем. Салом алейкум. Фақат я назан ака коли ма назан ака созак. Коро хуб, ҳама тарафатин кор боро хуб, ҳама тарафатин. Бо ин то померем. Инҷа прамои фина ягон дур намерем. Ханҷа устодо ҳастанд. Салом алейкум. Хуб асти акаҷон. Тинҷа ака ҳозир ҳама ҷо прамои эфир. Хуб асти ака тинҷа коро хуб, ҳама тинҷа коро хуб. Чӣ ивайн соза тинҷа коро хуб, ҳама тарафатин корокотон хуб, ҳама тарафатин. Ҳозир ҳама ҷо прамои эфир ака устод бахшиш. Зиндаги шумо шоти мо кор мекунем. Зиндаги ҳам яд. Зиндаги ина иҷода устодо. Устод Зафар Зарифӣ, ина ака Абдуллом переживат накард. ҳама ба дараҷаи олиш мегзара устодҷон. худо дуо мекунем ки хоҳарагмон соху саломат ба по биёянду шифо биёбанду. Абдуллоҷони мо далавош ханда бувайҷо шо. Аллоҳу акбар. Зинда бошад. ина кули устодо бомерим. ҳоли прамои фиро бо рафтан мегирем. ҳоли бест. ини дарои мекунем. қапидум тона. чикор кардасе дар идро? чикор кардасе дар идро? Мира мегӯ ки мести амра нигоҳ карда надидаи одама. Инам хеле бу просто гапи бу. Ту савдогари ё ки одама фалон бу. Надидаи одама нигоҳ карда мести бу одама. Мадам де кило бо дринг мегӯ. Ай кадомиш бигирам. Ай нам ғавса калта каш. Ҳамидеси? Ты кадомиши ғавса калта. Боли шумо ҳоди калта. Ғавса акир олиш надидаи ку. Ты кадомиш? Ягу. Иди фармотаро калон бошиш. барои салати гира история мепартаи бо хулосаи гап ҳамин даршавӣ мекунем. дар ин ки боша дар ин дурун саимҷони мебахшед наимҷони сайдалӣ бо ҳамроҳи кули дӯстон. Салом алейкум. Салом алейкум панпишкои акаи дӯстмурод. Зинда бошин. наврӯзои гузашта ҳозира. имрӯз рӯзи 2 апрел рӯзи дурогак. чӣ хел? ҳама хуб ҳама нормале? қанда тазан хайна бо ҳамроҳи кули бародарон дар ин дурун бо далши бо дигари дар мерем бародарон. е хушомадед. Hayır, benim ki tamam, şöyle